Кам-кам дуздӣ мекунем. Бе иҷозати мо корхона мақсади гап ки шакар мебурдаем, салат мебурдаем. Кор карда, суми ҳалол кати зиндагишона баранд, нони ҳалол гиранд, хӯранд. И хел не ки биён ҳаром ҳалол кор карда буроян бираванд. Бовар кунед, виҷдонам хеле чиза намебардорад. Кӣ будан и ду нафар, кӣ буда? Ту мегӯем ки бар ман чиза мебарам, раис, ман намехоҳам фарзандонам ба чизи дузӣ калон кунам ё хӯрам. Чизи худон иҷозат медиҳам, чиза мебарам, раис. Муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ. Салому алайкум, холаҷон, созен, хубе? Ассалому алайкум, нағзи, духтарҷон, сӯзи хубӣ? Ҳама нағз, ҳама тинч? Меша, соз, холаҷон, шумо созен, хубе? Нағз, раҳмат, хизмат, хона дуроем? Не, ҳамҷо гап занем, холаҷон. Ростӣ, барои як кор омадам пештон. Хай. Чӣ хеле ки худтон медонед, дар як ошхона кор мекардам, як сол мешавад. Ҳами модарам маззаш гирехта будан, ҳами 10 рӯз дер мондум, кор нарафтам, ай кор пешм кардам. Ба ҷои ман бо як одами дига овардан, дар корхона мондам. Шифои комил тия, модар. Ози модар созанд? Меша, холаҷон, созан. Озӣ, холаҷон, динам ошхонаи шумо рафтам, корхонатон. Ҷои кори мо? Ҳамҷо рафтам, гуфтам, кор да қабул мекунед? Ма гуфтан, не. Пеши кӣ рафти? Раиса диди охи? Не, не, як бачак дар ҳамҷо истодагӣ буд, акаи Шамс ном дошт, чӣ ном дошт? Исфандиёр, Исфандиёр. Акаи Исфандиёро. Хай, чӣ гуфт? Надорем ҷои холӣ гуфт? Не, не, мега, надорем ҷои холӣ гуфтан. Дига сарам хам омадам, гуфтам, я пеш шумо биём, холаҷон, яки я илоҷ мекунед. Охи бо шумо мешиносем, медонед, ҳамҷо хеле зиёд шуд кор мекунед ҳамҷо, холаҷон. Хай, аку ма пага я мерам, кӯшиш мекунам. Хай, аввалш худованд худушу. Ма пага мерам, пеш раис медурам, гап мезанам. Хай, агар ҷои холӣ дошта боша, баъд телефон мекунам. Та ба медонӣ чӣ, ба яки корда гирифтан, таку бо мара вай накунӣ, беобрӯ накунӣ. Ма чанд каса бурдум, ҳами кӯчо чанд духтароя бурдум, медонӣ, 3-4 кило шакара дузидан, окорочкоҳоя дузидан, помидороя дузидан. Одамак изокаш меши пеши раиста, вақте меги ҳамсоямай, хештабормай. Раисмон инсони хубай, корхона корхонаи нағзай. Ами кори ҳалол кун ку, дига то охири будан, то чанд қай худат мехоҳӣ кор кардан мегирӣ. Ма чанд сол шуд кор мекунам, баъд дастгирӣ мекунанд, ёрдам мекунанд. Рост, холаҷон, гапотон беҳтарину, лекин ман хеле духтар нестам, холаҷон, ба ҳазор дилтон пурайма. Майла, ман саҳар мебинам, хай, телефон мекунам та, майла? Раҳмат, холаҷон, хеле хурсандам кардем. Майла. Майлиш, хоб. Намешинӣ? Не, холаҷон, бирам, хай, пеши очам. Ҳазор раҳмат, ҳамин кора хай бинен, масъалаша беҳад миннатдор мешавам. Майла, майла, хуш омадӣ. Сурайё, монда набошӣ, монда шидия. Хай, чӣ кор кунем дига? Хай, оли як-ду рӯзи аввалай, оли оҳиста оҳиста омӯхта меши, оли ёд мегирӣ. Аку ман гӯи ма кам дарак сину солам рафтай, монда мешаму, лекин дӯст медорам. Хай, агар монда шуда бошӣ, биё, ман ёрдам кунам корта. Не, мекунам худам, холаҷон. Майлиш, хай, ман инои тоза кардам, ту тоза кун, баъд ами гулоя як поли баргӯша чангӯша гирӣ. Камтар чанг қабул карда, рангошон безеб шуда. Майлиш. Майла, ҷон, корта карам гирд. Биё. Ассалому алайкум, раис, мумкин ай? Мумкин, мумкин, биё, холаҷон. Як чӣ пурсиданӣ будум, раис. Бигзарем, бишинем, ба баъзуд пурсем. Раисҷон, агар ҳамин пага ма шумода лозим намебудем, иҷозат медодем, ман хонада дам мегирифтам. Пага зодрӯзи писарча ма, як модар дар хона набошад, чӣ хела як хӯрок пухтан дар кора, чӣ кардан дар кора. Барои ҳамин як рӯзак мана ҷавоб медодем, раис. Беҳтарин, беҳтарин. Зодрӯз дора, на? Ҳаво, писари хурдим зодрӯз дора. Беҳтарин. Хай, табрик мекунем, муборак бошад, Худованд садсолашон кунад, Саломат. Умри доршон бида. Беҳтарин. Акам зодрӯз намегуфтем, ман шуморо иҷозат намедодам, ман шуморо ҷавоб намедодам, ба хотири чӣ ки шумо хеле сола дар корхона кор кардастед, холаҷон. Мегӯем ки тамоми кору бори корхонаро, тамоми ҳама чиро, мақсади гап ки шумо нисбати дигар коргарое ки як сол, 2 сол шуда як кор кунашона, бисёр нақсар медонем. Ба ҳамин хотир мо шуморо бисёри вақт ҷавобтон наметем, бояд мо хафа нашем. Не, не, ягон хафагӣ нест, раисҷон. Чӣ хизмат кунем? Саломатитон. Пага биёен хона. Насиб. Гӯш кунед, хола. Лабай. Кира Наргиса ма гап мезанам. Мақсад, ягон чи дар кор мешавад барои дастархонтон, чизе ки мешавад, хулосаи гап ки муроҷиат кунед, ай ҳисоби мо ира қабул кунем. Саломат бошен, раис. Аз рӯзи ҳаминҷа кор омадам, бисёр дастгирӣ мекунен. Раҳмат ба падару модаре ки шумо бори писара тарбия кардан. Салом. Ҷавонитона нигоҳ накарда, моя дастгирӣ мекунед. Биёен хона зодрӯз, саломат бошен. Зинда бошем. Як бори дига муборак шавам. Раҳмати калон. Хоб. Эй Худо. Хоб, биши, Сурайё ку. Созаин, хубен, раис? Саломатӣ соз, хуб? Меша, раҳмат, нас тинҷӣ буд, ягон камбудӣ буд? Рости гап, раисҷон, ами чанд рӯз мешавам, як гапа мегӯм, шумо да бугум, хе вақт намеём ки пештон бидурам, гап занем, ҳам суҳбат шавем. Хоб, гап за, гӯш дорам. Ами дар ҳамин корхона ки одам кор кунад, бояд, яъне ки корша, ами коре ки мекунад дар ҳамин корхона, бояд хушрӯ иҷро кунад. Дурӯғгӯӣ, фиребгарӣ, шайтонгарӣ набошад. Бароям ки худам ростгӯём, барои рост мерам, мақсад, корома ба вақт соаташ иҷро мекунам. Мехоҳам ҳамаи коргаро ҳамин хел бошад. Ман мехоҳам, ки ҳамин коргаро ба вақт соаташ корои худшона иҷро карда, хонашон раванд. Офарин. Яду коргармона аҳамият метиҳем. Саҳарро саҳар дер мебиёянд, бега вақти коришон гузашта хона мераванд барвақттар, яъне ки соати 6:30 бояд бироянд, соати 4:30, 5 хонашон мераванд. Ман мехоҳам, ки коргар, яъне кор карда, суми ҳалол кати зиндагишон набаранд, нони ҳалол гиранд, хӯранд. Ин хел не ки биёянд, ҳаром ҳалол кор карда, бироянд, бираванд. Бовар кунед, виҷдонам хеле чиза намебардорад. Кӣ будан и ду нафар? Кӣ буда ки мо битарак, ман намедонистем, хеле ҳолатҳо буда. Аҳсан. Хоҳарон, модарон ва апаҷонакҳои ма, ҳозир дигар давре неста, ки дар гармию сардӣ шумо худтона ғам битен, аз хона буроем барои пул кор кардан. Ҳозир ширкат Фаберлик барои ҳар як шумо шароити хуби кориро фароҳам овардагия, ки шумо метавонед дар хонатон бишинед, аз хона набуроед. Тавсия намун телефони мобилитон кору фаъолияти худтона, бизнеси худтона дар хона нишаста пеш бурда, ҳар моҳа аз 3000 сар карда то 15-20 ҳазор сомонӣ пул ба даст биёред. Барои ба кор қабул шудан шумо да диплом лозим нест, забонҳои хориҷия донистан лозим нест, ягон каса илтимос намекунед, ягон каса пул наметиҳед. Донишҷӯ духтаракҳо 100% метавонед кор кунед. Апое ки дар корхонаҳои давлатӣ ё корхонаҳои шахсӣ кор мекунед, шуморо метавонед, ки дополнительно дар ширкати Фаберлик кор карда ва ҳар моҳа, яъне ки ин хеле маошҳои хуби хуба ба даст биёред. Барои ба кор қабул шудан шумо чӣ кор мекунед? Анами золотой директори ширкати Фаберлик апаи Зайнураҷон да айноми додарактон Раҷабалӣ Биронӣ ҳозир акак дар Ватсапи апа менависен. Апаи ма ҳамин рӯз сар карда шуморо кора нуқта ба нуқта ёд мета, ба зинаи директорӣ ҳар як шуморо бурда мерасона. Апаҷонакҳои ма, барои ҳамин ҳозир акак менависем. Ва ногуфта намона, ширкати Фаберлик қатъи ширкати Эвн якҷоя шидагие, ки яъне ки шумо метавонед ҳар як маҳсулоти бо сифати ширкати Эвна тавассути ҳамин ширкати Фаберлик, яъне ки 10 дараҷа, 20 дараҷа арзон харидорӣ кунед. Дар ширкати Фаберлик кор кардан чӣ хубиё дорад? 21 рӯз пас шумо маош мегиред. Ғайри маошҳои мегирифтагитон, ҳар моҳа ҳам аз ҷониби ширкат, ҳам аз ҷониби директоротон тӯҳфа мегиред. Инчунин вақте ки шумо 2 моҳ, 3 моҳ кор карда, ба зинаи директорӣ мерасед, дар ин ҳолат 20 ҳазор сомонӣ аз ҷониби ширкат тӯҳфа мегиред. Инчунин бо як браслети тиллои дига аз ҷониби ҳамин апаи Зайнураҷон соҳиб мешед. Барои ҳамин ҳаракат кунед, дӯстони азиз, бинависен ҳозир як дар Ватсапи апа, корро оғоз кунед, зиндагитонро хуб кунед. Апаҷонои мо, зинда бошед. Бироянд, бираванд. Бовар кунед, виҷдонам хеле чиза намебардорад. Кӣ будан и ду нафар? Кӣ буда ки мо битарак, ман намедонистем, хеле ҳолатҳо буда. Аҳсан. Беҳтарин коргари сазовор буда. Раисҷон, рости гап, бароям гуфтам, ки биём шумо да бифаҳмонам, ки ҳамин апаи Туфа хонумай ку ҳамиё дер мебиёянд, бо барвақт мебироянд, ай кор мераванд, бо наву миҷгонаи дигариш, ай ку наву миҷгонарам анам халияй. Ҳамин апаи Туфа, яъне ки дер меояд, корша сари вақт иҷро намекунад. Бовар кунед. Ман ёра чорашу намебинам. Ҳазор раҳмат барои фаҳмонданат, барои огоҳӣ карданат. Қанд табизан. Раҳмат. Пайкор. Ассалому алайкум. Салом алейкум, Хулотуфа бону. Сураҷон, созед инҷо? Эша, соз чӣ беха дер мекунед? Раис шумо шуда, раис ҳамара ҷанг кардеса ки гапра. Бешухӣ ҷанг кард ҳамая? Ҳо, ҳамара ҷанг кардеса. Чӣ беха дер меоем? Барвақт биён, чо мекунам? Камтарак кор доштум, барам қадер шуд. Раис бошан озӣ? Ҳо, равен дамҷа. Майли, аз ман раиса худо мебинам. Барори кор шумо. Ана раис, ана. Хуб ё. Ҳама чизое ки рӯйхати, мисол, чизое ки мо харидем баъзе, ана баъд бо иҷада нигоҳ кунеда, ҳамо моҳ ба моҳ ҳама чӣ омадага. Ами моҳи на январ як бор шумо бинед, мо дар масалан ҳар ашёю чизое ки лозимае ки дар кор буд, мо гирифтем, аз қабили мисол салфеткаву масалан ана фериву зубочисткаву нами ҳар чизе ки лозим аст, мо ҳамонро ҳамаша гирифтем. Ҳамиҷада нархош қатъи ҳаст, адад, шумора ҳамаш ҳамиҷа ҳаст. Ҳамара ҷобаҷо. Ҳамаш 100% ҷобаҷо. Ҳамин нигоҳ кунем, ки агар як дона зубочистка ҳам ки боша, бояд чӣ кор шавад? Бале, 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 ҳама ҳар як зарраро бояд ҳисоб кунем, бале. Барои ҳамин ҳисоб китоба умуман гум накунем, бибинем. Хулосаи гап ки баъд не бачакурам аҳамият бите, коргарорам ҳамаша аҳамият бите, ки масалан тоза кор кунанд, бекамбудӣ кор кунанд, ягон муштарӣ, ягон мақсади гап. Ак рости гап, раис, то ирӯза ягон камбудӣ якумташ надидем. Хай, баъзе мисол ки нав ба кор қабул мешавад, чӣ хеле ак ура фаҳмидан дар кор, ура фаҳмондан дар кор, ура мақсад раҳнамоӣ кардан дар кор. Мо иҷад ягон мақсад болои сари ягон чиз зулм намекунем, баръакс мо роҳ нишон метиҳем. Баъд аку вақте ки имтиҳон гирифтем, қабул кардем, аллакай ҳамуҷа маълума ку мо интихоби мо нодуруст нест. Барои ҳамин ҳозираш ҳама хуб ай. Хай, баъзе ҷузъиётое ки ҳастанд, но бартараф мешаванд. Биё. Салом алейкум, раис. Салом алейкум. Бигзар, биши. Созои хубен, раис? Рости Зор гап. шукр. Чӣ гап буд? Тинҷӣ буд? Ҳо, тенҷи. Рости гап, аммо бо як гап дига фаҳмидам, дидам, аммо гуфтаниям шумода, ки ҳамин одаме ки саҳаро дер меомада, бегониё барвақт ай кор мебаромад, мерафт, ҳамо дузиша дидима. Холай. Дуздӣ? Туфанисояко. Ҳо, як рӯз дидам, 2-3 кило шакара дадани пакетчаш дохтаги да болош либосакошо мондагӣ гирифт, давид, рафт. Барвақт мебаромада, иам хеле коро мекарда. Бо помидороя гирифтаг, ҳо, помидороя мегира, мебараю, бо 2 кило мирғай, гӯшти мирға гирифтаг бурд. Бовар кунем, виҷдону намебардора. Барои миём да шумо тез тез хабароя мерасонам. Хеле, ҳо, вале шумо намешиносед, чӣ коро мекунад. Бо беғарза моҳиёра гирифта мебара хонаш. Виҷдоном ки намебардорам, меомам ами раис да мегум. Агар не, охи хе кор кардан дар кор нест. Коригар ба вақту соаташ бояд кори хича иҷро кунад, яъне ҳалол иҷро кунад, суми ҳалол гира, нони ҳалол хӯрад. Офарин. Раис, ина воға дар пеш раис ма таъриф кардам, пиши ма ҷобаҷо. Мебахши, раис. Исфандиёр алоқа да, бро. Добре, раис. Ҳамун холаи Тӯҳфаро назди ман фарёд кард. Майли, ҳозир 2 минут пас меояд. Ассалому алайкум. Салому алейкум. Раис, мумкин? Мумкин. Даъват кардем? Бале, холаи Тӯҳфа, чӣ гапая? Меган, кам-кам дуздӣ мекунӣ, беиҷозати мо корхона, мақсади гап ки шакар мебурдаем, салат мебурдаем, гӯшти мирғ мебурдаем. Инҷа? Не, раис, он чизе ки худтон иҷозат метиҳем, ба иҷозати шумо мебарам, раис. Дурӯға, раис, ман надузидам ягон чи, раис. Чизе ки худтон иҷозат медиҳем, ки бар мегӯен, ҳамон чиза мебарам. Ман надузидам, ман, раис. Раис, ина бовар ки якум бора ҳамиса мефаҳмам. Хай, ман на ҳози ҳамин раиса таъриф кардам, ҳамида ки ягон гап нест, ҳама ҷо ҷо. Ина ман ина ахмақ шидам, я ман дурӯғгӯ буровардам дар пеши раис, яки ман надидам, рост дигар. Ҳамин чизе ки худтон мегӯем, ки бар, ман чиза мебарам, раис. Ман намехоҳам фарзандомам ба чизи дузӣ калон кунам ё хӯрам. Чизе худтон иҷозат медиҳам, ҳамон чиза мебарам, раис. Холаи Туфанисо, шумо изо намекашед, аз занаки калон дурӯға мегӯед? Охидам ӯ рӯз дидам, дар дарин пакетон шакарроя дохтену либосакотон аим хе таҳ карда, барвақт мебуроен, мерен ай кор, кор намекунен, ҳаром малол кор мекунен, мебуроен, мерен, саҳаро дер мебиёен. Чӣ хел, чӣ ба дурӯға мегӯен? Я занак калон изо намекашен, ай синну солтон дурӯға мегӯен? Мурғ пурға гирифтем бурдем, моҳиёра гирифтем бурдем, помидор, салат, ин ва ё гирифта бурдан мегирен хонатон. Бо меоен, дар пеши раис дурӯға мегӯен, дер меоен, ҳамаро ҷанг меандозен. Чӣ гапа, хола? Раис, чизе ки иҷозат дода шумо, ман чиза бурдам. Намедонам, ман намедонам дига чи. Хай, агар, раис, майна нафи мара мерам, акун ҷавоб ти. Ягона роҳе ки кори шуморо ҳал мекунам, аризатонро менависем ва кор озод. Ту хай, хола, уқа савод надорӣ, духтарак, ту ба саводе мефаҳмӣ, бинавис. Не, ягон чиза дидан дар кор нест, бинавис. Номи фамилиятона бигӯен, хола. Эй, ному насаби хита бинавис. Ай, раисҷон, барои чӣ ман номи насаби худам менависам дар иҷа? Чӣ гап рафтест иҷа, нафаҳмидестам. Нафаҳмидестай? Ҳозир ман хел шувака тара мефаҳмонам, гӯш кун мара. Аввал ин ки холаи Тӯфанисо 5-6 сол мешавад дар корхонаи мо кор фаъолият мекунад. То ин рӯза олӣ ягон зубочисткара беиҷозати ман ай корхона бировардагӣ нестай. Холаи Тӯфанисо ҳаромхӯр нестай, ҳаромкор нестай, фаҳмидестай мара? Баъдаш ин ки ту ягон куринамакӣ, тура кӣ тарбия кардагиай, тура кӣ таълим додагиай? Барзани ҳамин қадар хубӣ кардан, ки дар корхонаи мо коргар дар кор набуд, яке ҳамин хола илтимос кард, хоҳиш кард, ки ҳамин бечора бекорай, ҳамин бечорара модараш беморай, илтимос, як илоҷ кунед, кор да бигирем. Мо тура кор да гирифтем, ҳар рӯз кори ту хабарбарӣ, хабарёрӣ, ҷангандозӣ. Мо камера дорем, мо эй ягон бесавод нестем, ҳар як коргара мо назорат мекунем. Мо эҳтиёҷ ба ту надорем, эҳтиёҷ ба гапбарию гапёрии ту надорем, фаҳмидӣ? Гӯш кун мара. Одаме ки ба хотири манфиати худаш, ба хотири фоидаи худаш дигарора мефурӯша, дигарора зери гап мемона, дигарора дар бало мемона, ӯ як рӯз не як рӯз на танҳо холаи Тӯфара, марам дар бало мемона, инаи мардаки хубам дар бало мемона, бо 10 нафари дигарам дар бало мемона. Шумо нафарое ҳастем, ки ҳамин вазифаи шумо фақат ин ҳамин корае, фаҳмидӣ? Ҳамин пул биёвем гуфта метарсам, ки падару модари худтона мефурӯшем ба хотири пул. Бинавис аризата. Мо дар хеле коргар дар кор нест, мо дар коргари дар корае, ки эҳтироми якдигарша бидона, эҳтироми ҳамкороша бидона, якдигарра қадр куна, куринамак набоша. Аризата бинавис, ҷавоб. Муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ.